ассалому алайкум. Айни ҳол ман ба шумоён маҳлули барои зироатҳои сабзавотиро барои нашу намоишро тезондан як маҳлулро тайёр карданашро ба шумоён ман нишон медиҳам. Барои ин чиҳо лозим аст? 6 литр оби ширгарм, хамир туруш дурош, 250 грамм шакар. 250 грамм шакар барои 6 литр об даркор аст. Вақте ки мо инро тайёр мекунем, ин хел мешавад. 250 грамм шакарро мо дар об андохта ҳамроҳ карда камтар омӯхта мекунем. пас аз он як қошуқ дурошро рифта ҳамроҳ карда омӯхта мекунем. ин маҳлул бояд 3 рӯз дар ҷои торикӣ, дар ҷои салқинӣ истад. баъд аз 3 рӯз мо метавонем ин маҳлулро гирифта истифода барем. пас аз 3 рӯз мо ин маҳлулро гирифта ба зарфи махсус андохта рехта метавонем растаниҳои сабзавотӣ яксола, мисол помидор, баклаҷон, болгарский, ниҳолҳои онро гирифта дар дохили он ҷой мекунем. дар дохили ин ҳамагӣ 3-4 дақиқа истоданаш лозим аст. пас аз 3-4 дақиқа ин растаниҳоро гирифта, ин кӯчатҳоро гирифта мо метавонем дар ҷои лозимӣ шинондан. ин маҳлул барои тезондани сабзиши он, нашу намои он ва дуюмин ин маҳлул барои пешгирӣ кардани касалиҳои занбурӯғӣ истифода бурда мешавад. ҳамчунин мо метавонем ин маҳлулро барои тухмиҳои зироатҳои сабзавотӣ, яъне растаниҳои яксола тухмиашро бо ин маҳлул тар кардан. дар давоми 3-4 дақиқа ин маҳлул бояд тар шавад. пас мо метавонем ин тухмиҳоро дар соя хушк карда ба ҷои даркорӣ кишт мекунем. ин маҳлулро на танҳо барои растаниҳои сабзавотӣ, балки ба растаниҳои бисёрсола, яъне ниҳолҳои шафтолу, себ, ҳамаи намуди ниҳолҳо ба ҳам ин маҳлулро истифода бурда мумкин. танҳо решаи он ниҳолҳоро гирифта дар муддати 15 дақиқа нигоҳ дошта мумкин аст. пас аз 15 дақиқа мо ин ниҳолҳоро гирифта шинонданамон мумкин аст.